ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншалло ба хайр бошад. духтараком бозам навори имрӯза духтарако ипеко омадаги ипекои аднатони бисёротон апа аднатони ипек надорин, аднатони ипек надорин. ман рӯзига ягон бор наворам накарда будам, надоштам. ҳама хеда тарангои се тарангои фасони бадаш омадай 3 метриш 350 сомон турецкиша духтаро зато качество хушру мегиренда 350 сомон. ина духтаро сериша диден чихе хушру ани гразнорозови баланд меша бахаялом. баъд сирхи анори дорем. ина касе доставка дар кораи марҳамат метонен заказ кунен. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон низ дорем духтаро. рангша айнами WhatsApp скриншот када роитин, ай YouTube скриншот када роитин, заказ қабул када доставка равон мекунем духтарако. Ба духтарако мехостам чиз гара вақайт гирем. Ай се расветка дигар нест. Почта бисёротон презестен. ма чунон ки дар наворо гуфтам почта кати борои кадесен духтаро метонен вай кунен. дар WhatsApp маълумоти бештар машмулатиён. Самайдо қати ҳаст почта любой шаҳрҳои Россия. уже ами ягон шаҳри Россия намонда ки мо равон карда натонем. ҳама вақт равон кардан мешавад дигар аз ин пас духтарако. марҳамат хоҳишмандо хоҳиш мекунам сурат напурсин. инами се ранга диден ҳами чиз ҳаст духтаро. мана сурат да дигар видео да дигар намеёд духтаро, ҳамаш як чиз меояд. духтарако бозам глянсви ипекои новинкаи аҷоибот фасон омадаи ма ки танбалӣ мекунам дер навор мекунам. дигар расветкош тамом шудаги духтаро ҳозир навор мекунем. бо ки дигар рангош омад бозам навор мекунем духтаро. ҳозираш дута расветка дорем. бо каси харидора отдельный сурат мепартум расветкои навош биёяд 250 сомон глянсви ипек духтаро бори новинкаи. нам хеле касе дар кораи марҳамат метонен заказ кунен. WhatsApp дар экран доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дорем. дохили Тоҷикистон низ ҳаст. духтарако грандиозни аксия рафта истодааст дар WhatsApp-и ман то ира дар YouTube ки мепартем ба ҳам хотир намегем ки дар бозори Корвон. духтарако и хели ипек да ягон ҷо ман боварӣ дорам ки наёфтаен ва намеёбен бо нархи арзон духтаро. купра ипек духтарако расветкош ҳастай нигоҳ кунен. саб сурх 3 метриш 300 сомонӣ. и хели нарх чуноне ки гуфтам да ягон ҷо нестай. купра ипек 350 сомон да ҳама ҷо. да иҷа боша 300 сомон. ина касе доставка дар кораи марҳамат метонен заказ кунен. сангошони оригинала духтаро. ина салатви парт. салатви светам дора. аҷоибот фасон. кабути бирӯза дорад бо духтарако. касе доставка дар кораи марҳамат метонен заказ кунен. баъд ини молочниам дора. молочни рӯшана духтарако. дидем фасонишона. кабути электрикам духтарако доранд. баъд ранги сиёҳам дорад. нигоҳ кунен ина сиёҳаш. ина кабути электрик, кабути осмони се расветкаи дигар духтаро.